салом, Душанбе Сити аст, барномаи маъруфи мавзеъҳои шаҳри Душанбе. Ин бор мо озими театри опера ва балети пойтахт мешавем. Театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ аз театрҳои маъруфи кишвар буда. Бинои он яке аз зеботарин иншооти Душанбе аст. худи театр соли 1935 таъсис ёфта театри мусиқии Тоҷикистон ном дошт. баъдан соли 1940 номи театри давлатии опера ва балет ва соли 1954 номи Садриддин Айниро гирифт. сохтмони бинои театр соли 1938 оғоз шуда, дар солҳои душвори ҷанги бузурги ватанӣ идома ёфтаву ниҳоят моҳи феврали соли 1942 ба анҷом расид. ин ягона театр дар тамоми манотиқи шӯравӣ аст ки дар солҳои ҷанг бунёд ёфтааст. ин бино аслан бояд дар Узбекистон сохта мешуд, аммо бо баъзе сабабҳо қарори сохтмон дар Узбекистон бекор мегардад ва лоиҳаи бино ба ҳукумати Тоҷикистони шӯравӣ мегузарад. муаллифи лоиҳаи бино Дмитрий Билипин буда раванди сохтмонро яке аз аввалин муҳандисзанони тоҷик ҳамроҳ тоҳирова роҳбарӣ кардааст. ба ҳайси мавзеи сохтмон бошад, майдони аввалин фурудгоҳи пойтахт интихоб гардидааст. рӯйи ин саҳнаву барои ин саҳна ҳунармандони маъруф чун Малика Собирова, Туҳфа Фозилова, Музаффар Бурҳонов, Ғаффор Баламатзода, Зиёдулло Шаҳидӣ, Шарофиддин Сайфиддинов ва дигарон ҳунарнамоӣ ва иҷод карданд. солҳои мухталиф театр ба ҷоизаҳои гуногун қадрдонӣ шудааст. нахуст намоиши маъруфтарин намоишномаҳои опера ва балети кишвар ба мисли Шӯриши восе, Полот ва Гулрӯ, Лайлӣ ва Маҷнун, Комде Мамадан ва ғайра низ дар ҳамин театр баргузор гардидааст. имрӯз ҳам театри опера ва балет ҳаводорони зиёд дошта, намоишномаҳояшро бо муваффақият рӯи саҳна мегузорад. дар мавсими театрӣ рӯзҳои истироҳатӣ ин мавзеъ пур аз дӯстдорони театр аст. чиптаҳоро бошад метавон аз хазинаи театр ё онлайн бо пардохти ғайринақдӣ, масалан тавассути Душанбе Сити харидорӣ намуд. хайр, то саёҳати оянда.